духонагаи пурраи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 599 000 сомонӣ. Хона фавран фурӯхта мешавад. Теғ паспорт дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар дӯстӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мардон ва аз ин тараф политехникум. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Ман ҳамин трезаҳояш мебошад. Бисёри бад гап намезанем. Рафтем. Подъезди бино ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировка мефаҳмонем. ҳаммом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Ошхона балкон дорад. Духонагаи полноценни пурра мебошад бо масоҳати умумии 55 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. Бино теғпаспорт дорад, лифт надорад. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст аз ҷиҳати инфраструктур, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, албатта масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. Хулас, байни мардон ва политехникум. Нархи хона 599 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 97 1455 15. Дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.